салом ба ҳама тамошобинони канали Дайли Шоу. Даистадаен мо имрӯз шоу барномаи озмуни Парвинро сабт карда истодаем ва мехоҳем ки аз рафти намоиши паси пардагии шоу барномаи озмуни Парвин ба шумо каме нишон диҳем. Понятно. Салом ба ҳама тамошобинони телеканали. Салом ба ҳама тамошобинони канали Дайли Шоу. ва метавонед фотосессияи маро дар он ҷо дунболӣ кунед. Похвально. Королева Инстаграм ози таманои чӣ буд фамилия? Ассалому алайкум. Мегуфтед ки шумо аз куҷо омадед? Аз ноҳияи Муминобод. Шумо? Аз ноҳияи Айнӣ. Шумо аз ноҳияи Айнӣ омадаед, яъне аз ноҳияи дурдаст. Раҳо чӣ хел будан ба шумо мушкилӣ эҷод накард? Это действительно новое слово в науке и технике. Тьфу на вас еще раз. Не, ман дар роҳ хуб омадам. Аз шумо чӣ? Мо ҳам ҳамин тавр. Ҳамин агар махфӣ набошад, ҳоле ки ҳама ҷоро сабт кардем, яъне шумо боварӣ доред ки аз шоу барномаи озмуни Парвин мегзаред? Бовар ноумед намешавем, ҳама вақт бо умеди худ ҳастем. Яъне боварӣ доред ки мисол ба давр дим? Албатта. Teşekkür. Королева Инстаграм. Метавонед фотосессияи маро дар он ҷо дунболӣ кунед.